замин ба буҳрон дучор шудааст. буҳроне ки мо надида будем, буҳроне ки онро боздошта наметавонем, хавфи номаълуме ки аз фазои коинот ба сари мо омода истодааст. Таъсири кайҳонии берунӣ боиси тағйирот дар дохили сайёраи мо мегардад. Ядро девона шуда истодааст. фалокатҳо дар рӯи замин вусъат ёфта истоданд ва мо комилан тайёр нестем. ҷаҳон тақсим шудааст. баъзеҳо мехоҳанд рақобат кунанд, баъзеҳо мехоҳанд ҷанг кунанд, баъзеҳо мехоҳанд гурезанд. аммо ҳеҷ яке аз онҳо дар бораи чӣ кор кардани барои пешгирии фалокатҳои дар пешистодаи ҷаҳонӣ, ки метавонад тамоми инсониятро хароб кунад, мувофиқат карда наметавонад. ягона роҳи боздоштани ин таҳдид муттаҳид кардани беҳтарини олимони ҷаҳон аст. аммо дар ҷаҳоне ки ҷанг ва қудрат ягона қоидаест, ин имконнопазир аст. нақшаи А ва нақшаи Б вуҷуд дорад, аммо ҳарду нақша хатарноканд, ҳарду нақша номуайянанд, ҳарду нақша нархро талаб мекунанд, нархе ки ҳаёти мо ва тақдири инсониятро абадӣ тағйир медиҳад. вақти он расидааст ки нархро пардохт кунем. 2 декабр буҳрони ҷаҳонӣ. масъулият дар creativesociety.com тамошо кунед. акнун навбати шумост ки чора андешед.